тамошобинони азизу гиромиқадр, чӣ хеле ки аз номи видео дидед ва худтон медонед ки имрӯз аллакай 4 декабр мебошад. Оё ростае ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира рӯзша продлит кардиянд? Хеле гап наза, ма ба ҳамон одам гап дорам, ма ба ҳамон одам гапам ҳастай. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромиқадр, чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълуме ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳатман лайк монен ва то охирша бо диққат тамошо кунен. Бародарони азизу гиромиқадр, фаромӯш накунед ки ма 2 рӯз пас рӯзи финали конкурса аниқ мекунам. Нафарҳое ки охири билетҳоро ждат карда буден, марҳамат бидроен билетотона ҳозир бихарен. Аксия давом дорад. Ба 1000 рубл 10 дона билет, ба 500 рубл 5 та билетон метиҳем. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммадҷон мебурояд. Сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер бо WhatsApp ҳастай, дар WhatsAppаш чекта рӯй мекунед. Конкурси ма ҳамагӣ 63 дона приз дорад бародарои азиз. Якта шоҳҷоизаш Lexus 350 ва яктаи дигаш Corolla. Аз стайлиш телефон, конвертои пулӣ. Ҳаракат ки бидро билета бихар, 2 рӯз пас финал аниқ мешавад. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Бисёри баъд дар ҳамин мавзӯъ савол пешниҳод кардаен шумо, гарчанде ки ма дар ин бора аллакай видео карда ҳамаша фаҳм монда будам. Яке аз саволҳое ки бисёртар аз ҷониби тамошобинони мо ба мо пешниҳод мешавад, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ва оиди тамом шудани призов мебошад. Бародарони азиз, ҳамира мефаҳмонем. Чӣ хеле ки медонем, призови тирамоҳӣ шурӯъ мешавад аз 1 октябр то 27 ноябр давом мекунад. Ва худтон медонем ки имрӯз аллакай 4 декабр мебошад. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, призови тирамоҳӣ ба анҷом расидагиаст. Боз бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки оё ростае ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира рӯзша продлит кардиянд? Яъне ки то 10 декабр ё то 20 декабр гӯё продлит кардагӣ бошанд. ин чиз дар ягон ҷо омадагӣ нест ва дар ягон ҷо нашр шидагирам нестай. ҳамин гапҳое ки шумо худтон мегӯед аз байни мардум паҳн мешавад. Яъне ки ягон ҳамун даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ продлит шидагӣ нестай. чизе ки тибқи қонун муқаррар шидагиаст, ҳамун хел мондагӣ ҳастай. Бародарони азизу гиромиқадр, ва ман хостам ки дар ҳамин бора як бори дигар видео кунам ва ба маълумоти шумо бирасонам ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ба анҷом расидагиаст. призови дигарӣ, призови баҳорӣ мебошад. шурӯъ мешавад аз 1 апрел то 27 мая давом мекунад. ба ҳамин хотир аз байни худтон ҳар намуд гапҳои беасоса паҳн накунед ва ҳар касе ки ҳар чиз мега берун аз чорчӯбаи қонун боша, агар ба ӯ гап бовар накунед. Бародарони азизу гиромиқадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. ва ногуфта намонад, ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Запрета чӣ хел проверка кунем? Ягон одами боваринок дорен? Барои запрета проверка кардан мо худмон як услуга доштем, леки мутаассифона ҳозир кор накардесай ва дига ҳеҷ каса тавсия дода наметавонам. Меҳроҷиддин нависондай: ассалому алайкум акаҷон, мегуфти билетҳои конкурс ҳастай, финал қариб омада ё ин ки не? Бале, билетҳои конкурс ҳозир ҳастай, финала 2 рӯз пас аниқ мекунем. Касое ки тамошо кардесен, бидроен охири билетҳо мондагӣ, билетотонро бихарен ки пушаймон мешем. Як каси дигар нависондай ки дахл дорад не? дахл дорад нависта мешавад. ба ту ки диплом дод? Ман ба ҳамон одам гапам ҳаст. ту гапа да худат намегзара, ман фикр мекунам. хеле гап наза, ма ба ҳамон одам гап дорам, ма ба ҳамон одам гапам ҳастай. охир бародар бугум атра ё душман бугум ё одами паст бугум, ман намедонам тра чӣ бугум. вақте ки ма китобӣ гап занам, тибқи китоб, инами ту боварӣ дорам ки суханои мара намефаҳмӣ.
подписчикое ки ҳастанд тамошо мекунанд ба хотире ки мо бо лаҳҷаи кӯчагӣ гап мезанем ба ҳамин хотири бисёртар тамошо мекунанд. Агар ҳозир ман ҳамин як модара бигирам бихонам аз рӯи ҳамин телефон ба ту пешниҳод кунам, боварӣ дорам ки ту шахсан ҳамира таҳлил карда наметонӣ. Ба ҳамин хотир дахолат накун, на дар номи видео, на дар тарзи суханронии ман. Мақсади гап ман худам медонам номи видеоро чӣ хел бинависонам ва чӣ гуна сухан кунам дар видеоҳо. Ба ҳамин хотир илтимос намефора тамошо накунед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, чӣ ба боло мешавад? Ҳеҷ кас танировка намекунад. Танировка кардан маҷбурӣ нестай. Мисол ҳар кас ба хоҳиши худаш танировка мекунад мошини худша ва боло рафтани нархи танировка сабабаш боло рафтани нархи нишондиҳанда дар соли 2024 мебошад. Як каси дигар нависонда ака дар аэропорт рассамошкакунӣ ройгона ёки сумкатӣ. телефонҳое ки нав харидорӣ мешаванд нав вориди ҷумҳурии тоҷикистон мешаванд рассамошка карданаш пулакие. Тухтаев нависондай ассалому алайкум брат, танировка танҳо яксола ё 2-3 моҳа мешавад. Танировка ҳуҷҷаташ яксола мебошад бародар. Як каси дигар нависондай ака депортатсия кунанд чанд рӯз пас маълум мешавад. нафароеро ки депортатсия мекунанд дар баъд задани баъди 60 рӯз мебирояд. Як каси дигар нависондай айбаҳор 1997 мебаранд ё не хизмат. Агар дар призофи баҳори 27 сола ки бишаванд аллакай озод мешаванд. хитон ҳисоб кунед 30 сола моҳошам лекин ба назар гирифта мешавад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, ма гражданини Россия я вайной, мара дар Тоҷикистон мебаранд хизмат. ҷавоб те ака илтимос. Яктарафа шаҳрвандии Федератсияи Русияро дошта бошем аз Тоҷикистон, не шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмат даъват намешед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, ака двойной гражданин бошӣ метавонӣ Тоҷикистон равӣ. Бале метавонӣ дар ҳолате ки двойной гражданство дорӣ ту бояд ҳатман загранпаспорти российский дошта бошӣ. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, 2 сол шид бе документ гаштем. Тоҷикистон равон въезди мара махкан мекунанд ё ин ки не? дар ҳолате ки дар аэропорт таможни гузаштанда аз шумо ҳуҷҷат бипурсанд ва шумо пешниҳод накунед, дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо депортатсия кунанд. Дар ҳолате ки ягон ҳуҷҷат напурсанд, ягон мушкилӣ намешавад. Як каси дигар нависондае ки бозӣ дар куҷо мегзарад, дар кадом канал. бозие ки дар ҳамин канал рафтесай, дар ҳамин канал эфир мешавад. фикр мекунам ки ман ягон канали дигарро реклама накардаистам бародари азиз. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то навбарҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.